аксари футболбозони номдор шӯҳрати худро ба дилхушӣ бо занон истифода мебаранд. ҳеҷ набошад аз ҳисоби маблағҳои калонашон. мутаассифона на ҳама ҳолат тавре анҷом меёбад ки онҳо мехоҳанд. борҳо шоҳид шудем ки бозингарон ба шантажу туҳмат ва ё дастдарозӣ ба бонувон айбдор мешаванд. албатта ҳастанд нафароне ки ба оилаашон бештар вақт мегузаронанд, аммо на ҳамаи онҳо хушбахт дар ҳаёт мебошанд. легендаҳое ҳам буданд ки новбаста аз оиладор буданашон ба роҳҳои дигар қадам мемонданду обрӯ мерезонданд. имрӯз ҳамин гуна бозингаронеро қайд мекунем ки ба дӯстдухтар ва ё ҳамсари худ хиёнат карданд. аммо пеш аз он лутфан бо як миҷа задан тугмачаи лайкро ҳам зер кунед ва тамошоро идома диҳед. дӯстон, охирҳои ҳафта чун одатан моро бозиҳои ҷолиби футболӣ пешвоз мегирад. имрӯз дар серияи А ду дастаи сарсахти мусобиқа Милан ва Рома ба ҳам рӯбарӯ мешаванд. шогирдони Жозе Мауриньо ҳоло ғалабаи дар ду бозии охири худ надоранд. то куҷо Милан устувоне дар гулӯи гургони Рим мешуда бошад? тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Райан Гиггс яке аз легендаҳои таърихи Манчестер Юнайтед ба ҳисоб меравад, чунки дар карьераи худ дар Олд Траффорд ӯ тавонист ки 13 ҷоми Премер-лига ва 2 ҷоми Лигаи Чемпионҳоро соҳиб шавад. дар Англия Гиггс ҳамзамон беҳтарин ассисткори чемпионат номида мешавад. ӯ кумири миллионҳо мухлисону кӯдакон гашта буд, вале дар ҳаёти шахсияш Гиггс на чандон бобарор буд. новбаста аз издивоҷаш бо Стейки Кук, Райан борҳо ба оилааш бо моделҳои номдор хиёнат кардааст. ба назар ин ҳама тӯҳматҳои беасос буданд, вале соли 2011 хабари сенсатсионие ба нашр баромада буд. маълум гашт ки Гиггс ба ҳамсари худ бо оилаи бародараш хиёнат кардааст. ин муносибати ӯ давоми 8 сол тур кашидааст ва ҳатто хешовандони Гиггс аз ӯ афсӯс хӯрданд. ҳама муносибаташ бо бародараш канда шуд. ана ҳамсари Гиггс бошад дубора ба ӯ боварӣ карду ба хабарҳои расонаҳо чашмпӯшӣ намуд. болои ин ҳама хонуми пинҳонии Гиггс расман аз муносибати доштаашон изҳорот дод. Гиггс кӯшиш кард ки ин моҷароро ва раванди судиро аз дигарон пинҳон нигоҳ дорад, вале девор муш дорад муш гӯш. мухлисон аз хиёнаткории кумири худ огаҳӣ пайдо карданд. тафтишот нишон дод ки Райан Гиггс иловатан бо модел Эмоджи Томас ҳам робитае доштааст. ҳамин хел баъди сипарӣ гаштани 4 сол легендаи МЮ ба қароре омад ки гуноҳи худро ба кала гираду аз бародараш узрхоҳӣ намояд. бародари Гиггс ӯро набахшид. оиладорӣ бо ҳамсараш ҳам дер давом накарду соли 2018 онҳо ба ҳам заданд. шояд ки тоқати он зан ҳам тоқ шуду дигар ба хиёнатҳои Гиггс чашм пӯшида натавонист. Франк Рибери чанд вақт қабл дар ҳайати Салернитана корномаашро ба охир расонид. ҳамлагари фаронсавӣ ба ҳамагон ҳамчун хатарноктарин бузингари Бавария ошно гашта буд. ӯ ҳатто наздик буд ки тӯпи тиллоии соли 2013-ро ба даст орад. дар ҳаёти шахсияш бошад, Франк дучори мушкилиҳои ҷиддӣ мешуд. бо Вахиба, ҳамсари феълияш, соли 2004 оила барпо карда буд ва барои ҳамсари алҷазоирии худ шуда Рибери дини мубини исломро ҳам қабул карда буд. то соли 2010 онҳо оилаи бузурге бо фарзандон бунёд карданд, аммо ин садироҳи беақлии Рибериро гирифта натавонист. ҳамроҳ бо бозингарони мунтахаби Фаронса Карим Бензема ва Сидни Кау бо духтаре бо номи Захира Дихар ошноӣ пайдо карданд. мушкили дар он буд ки вақти дастдарозии онҳо Захира ноболиғ будааст. бо мурури замон ин гап ба расонаҳо расид ва футболбозонро ба маҳкама кашиданд. Рибери худро бегуноҳ бароварда тавонист, вале вазъи оилавиаш тағйир ёфт. ҳамсараш ба ӯ иҷозаи якҷо буданро намедод, вале Рибери тавонист ки бо талоши зиёдаш оилаашро сарҷам нигоҳ дорад. беҳтарин нишонзани Арсенали Лондон Терри Анри ҳам дар ҳаёти шахсияш нохушиҳо дошт ва бояд ишора кунем ки он моҷароҳо барояш зарари молӣ низ оварданд. ҳамлагари фаронсавӣ соли 2003 бо модели англис Никол Мери оила барпо карду баъдан соҳиби духтаре ҳам гаштанд. Анри барои оилаи худ хонаи боҳашамате дар Лондон харидорӣ кард ва оилаашро хело қадр мекард. ин то он даме идома кард ки Анри соли 2007 ба Барселона гузариш кард. дар дастаи нав Анри идораи худро аз даст доду бо хонуме Эдди Хюлет робита карданро шурӯъ кард. ҳамсари Анри инро қабул надошт ва хостори ҷудо шудан шуд. моҷаро бо аз даст додани 10 миллион евро аз сари Анри халос шуд. ҳамин хел Анри ҳам аз оила ҷудо шуд ва ҳам бо он зан ба ҷое нарасид. футболбоз дуру дароз танҳоӣ накашид, зеро дар ҳаёташ Андреа Райчичии боснягӣ пайдо шуд. ӯ ҳоло як писар ҳам дорад, аммо ба инам нигоҳ накарда Анри бо он зан расман оиладор нашудааст.
вақти дар Атлетико буданаш Тибо Куртуа бо донишҷӯи Марта Домингес ошноӣ пайдо мекунад. онҳо бо ҳам соҳиби ду фарзанд шуда буданд, вале ба сабаби хиёнатҳои Тибо Марта бо ӯ оиладор нашуда буд. ҳамин хел робитаи онҳо дароз давом накарду Марта баъди муддате алоқаро бо Тибо канд. Куртуа дар Челси баромад мекард, дӯстдухтараш бошад ба Мадрид баргашт. Тибо ҳатто кӯдакони худро иҷозаи диданро надошт. соли 2018 вақте ки Куртуа ба Реал Мадрид гузариш кард, худаш иқрор шуд ки яке аз сабабҳои омаданаш ин наздик будан ба кӯдаконаш мебошад. муносибаташ бо Марта бошад пурра канда шуда буд. ба ҳамин хотир Тибо бо модели исроилӣ Мишел Герцог нияти издивоҷ карданро дошт. Куртуа ҳатто замони бо Марта буданаш дӯстдухтари Кевин Де Брюнеро ҳам аз роҳ бароварда будааст. дӯст ва ҳамдастааш дар мунтахаби Белгия. инро худи Де Брюне дар ҳолномааш соли 2014 иқрор шуда буд. ҳамин хел баъди гузашти солҳо ҳам Тибо бо Де Брюне дар алоқа нестанд, вале ҳарду бо либосҳои сурху сиёҳ шарафи Белгияро ҳимоя мекунанд. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед то аз наворҳои ҷолиб сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.